ассалому алейкум дӯстони азиз, созен назани саломати хубай мағозаи пойафзолои 100 сомонаро бисёр пурсидем. тамошобинон мо навор доштем. марҳамат бори дигар машмуда хушрӯ карда мефаҳмонам. биёен боз ҳам новинкаҳои фасон овардаган. ҳама намудуш 100 сомонай. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштем дуюм гардиш мешавад дасти рост. биёен ина марҳамат дукони рақами 42В 42В ба осонӣ пайдошон мекунен. бовар куненам қановинкаҳои фасон бисёр овардаган. туфличо лорико мана бинен ба саношко ҳамаи чиз 100 сомонай. беҳад интихоб васеай. гуларусако биёен чӣ намуд пойафзол шумо дар корай аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас харидорӣ мекунен. бинен охи интихоба чӣ хел зиёдай. 100 сомон иҷада моделҳое ҳастае ки 250 300 ам буд. ҳозир боша ҳамаша 100 сомонӣ кардаган. ира бинен бо арусако касе харидорӣ мекунам туҳфа низ ҳастай. ира бинен охи ира бинен хушрӯгиша тамошобино бовар кунен беҳтарин модело бо нархи дастрас анами нуқтаи савдода шуморо интизорай. ина ҳама намуди пойафзоло ҳаста. размерорам ба осонӣ пайдо мекунен. фасони ёра бинен охи тамошобинони азиз нигоҳ кунен ҳамқа пойафзолои фасони хушрӯ аксия шидагай ҳама намудуш 100 сомон. бовар кунен беҳтаринан ҳозир хушрӯ карда машмуда мефаҳмонам. марҳамат биёен аз наздик бинен. касоне ки имконияти омадан надоранд марҳамат нависен доставкатон мекунанд. бинен чӣ шлёпкаҳои хушрӯ моделакҳои фасон инаи лорикора бинен нигинчадоро чанд намудуш ҳастай. баъданаи туфличаҳошонам ҳамқа хушрӯанд ки ҳамаи ҳамино 200-250 сомона туфличай. лекин дар ин нуқтаи савдо ҳозир аксия рафтестай ҳама намуди борошон 100 сомон шидагай. ира бинен хушрӯги туфличара бинен. мана ин моделакора тамошо кунен. ин тигракора мана 100 сомон. каседа дар кораи духтаро ҳатман биёен. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка дуюм гардиш дасти рост марҳамат дасти рост 42В мана ҳамин магазин ҳар он чизе ки мебинен 100 сомонай. беҳтарин пойафзолоро пешниҳод кардаган бо нархи дастрас. касоне ки имконияти омадан надоранд нависен дар равакак шумода доставка мекунанд. ира бинен инаи моделакора бинен чӣ хел хушрӯчаанд. мана ҳамаи ҳамино 100 сомон. мана бинен фасоношона 100 сомон. чизе мегирен 100 сомонай. ва духтароира бинен чӣ хел хушрӯвай. ҳама намуди анами пойафзоло 100 сомон шидагай. басаношки ҳастай иҷада туфлича ҳастай мана нигоҳ кунен шлёпки ҳастай ҳар он чизе мегирен нархошон 100 сомонай. мана марҳамат тамошобинони азиз биёен чӣ намуд каблуке дар корайтона меёбен. ҳамаш барои шумо 100 сомон. баъзе ино 300 сом 250 сомон буд. ҳозир ҳамин нуқтаи савдо ҳамин магазина ҳама намуди борошона 100 сомонӣ кардаган. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза гардиши дуюм мешавад. тамошобино дасти рост 42В магазини 42В мана марҳамат беҳтарин интихоб бо нархи дастрас. ира бинен охи чӣ хел хушрӯва интихобшон. ҳамаш барои шумо 100 сомон. доставка доранд. касоне ки имконияти омадан надорен марҳамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд дарав. моделакҳои новинка омадай. духтаро нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯвай. 100 сомонӣ намин намуд шлёпкачо омадай 100 сомонӣ. марҳамат каседа дар корай метавонен муроҷиат кунен дар равакак шумода доставка мекунанд. мана беҳад хушрӯ 100 сомон. ана инора бинен лорикора бинен чанд намуд лорикам омадагиай нигиндорои фасон. ира бинен охи чӣ хел хушрӯвай. 100 сомон. кадом рангиша мегирен кадом моделаша мегирен ҳамаи ҳамӣ барои шумо 100 сомон. интихоба бинен чӣ хел хушрӯ. мана марҳамат 100 сомон. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост дуюм гардиш мешава 42В мана ин намудоям ҳастай. аз инаи хел лорикоям ҳастай. ҳаминоям ҳамаш 100 сомонӣ. ина бинен чӣ цвете дар корайтона меёбен. марҳамат беҳтарин расветко бо нархи дастрас. ҳамин магазинда чизе ки мебинен пойафзолои беҳад хушрӯ. нархҳои аслии ино 200-250 буданд. ҳозир аксия рафтестай чизе ки мегирен дар иҷа ҳамаш 100 сомонӣ шидагай.
хушруги туфличара диден тамошобино ира бидену хич хелай 100 сомон марамад дига моделошам ҳастай ҳамаи ҳамино 100 сомони мана аднатонни сиёшам ҳастай марамад акция рафтестай 100 сомон арусакои азиз бо агар шумо харид кунен шумода туҳфа ҳаст мана бинен чихе моделакои фасон хушрӯ нархи дастрас бозори Корвон тарафи каблукша бинен чихе хушрӯча удобни бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян тамошобино марҳамат якм дарвоза дуюм гардиш дасти рост 42В номи анамин магазиншон рақами магазиншон 42В беҳтарини интихоб бо нархи дастрас тамошобино мана ира бинен охи чӣ намуд каблук чӣ намуд шлёпка чизе ки дар кораи ҳамиҷада ҳози 100 сомонӣ кардагиян баъзе ино 300 сомон бо 250 сомон бо тамошобино айни замон ҳамаи ҳамира нархошона 100 сомон кардагиян тамошобино нигоҳ куненам қамоделакои фасон омадаин бинен аллакай ҳами борои нава шумода акция кардагиян ҳатман биёен 100 сомон нигоҳ кунен чандта расветка омадаяи модел 100 сомон ана ин намудора бинен ҳамаи ҳамино баҳорпӯшакана бинен чихе хушрӯчае арусако биёин бо шумода иҷада туҳфа метиҳанд вақте ки харидорӣ карден мана 100 сомон шлёпкачаҳои сангчадори фасон чӣ цвете дар кораитона ана ин моделако дар курай каблукдор бе каблук хулас ҳама намудаш ҳастай 100 сомон беҳад интихоб зиёда ина инояма мана 100 сомон кадомеша мегирен духтарако 100 сомонай вайра бинен қа хушрӯай туфлича мана 100 сомон тамошобинони азиз бинен моделакои хеле фасон инҷада бисёрай шумо омаден бо аз наздик мебинен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост дуюм гардиш мешава 42В рақами анамин дукон 42В агар омада натонен доставка доранд рақамашон ҳаст дар рӯи экран марҳамат муроҷиат кунен